мактаби кӯҳнаро бо диққат хонед ва суханони душворашро аз омӯзгорон пурсед ва бидуни кӯшиши шахсӣ ягона роҳатест барои соҳиби савод гардидан ва ба ҳарфи хеш расидан. Офарин. имрӯз ҳамин рӯз чӣ бо пага мешид? Камтар амуру пастар бихоед намешавад? Ай ба майди шумо ин ма тугмаро каҷилӣ духтум. ту навя тагмара каҷилӣ медӯзӣ, ҳама тагмои мара каҷилӣ духтагӣ. дада ҳамин шумо чӣ ба очама гирифтен? диди занак ҳамин дихтармонам дар тааҷҷуб ғалтида ки чума тира гирифтаме.